ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Хуш омадем ба канали мо. Навори имрӯзаи мо дар бораи ҷойи кор мешавад. Дар видео яктаи лайка монда то охир бо диққат тамошо кунем бародаро. ҷойи кор ҳаст барои зан ва барои мард. барои мард бошад дар фермача кор мекунад, буқора нигоҳубӣ мекунад, об метиҳад, тагоша тоза мекунад, алафоша захира мекунад дар тобистон. инам хеле коро бародаро. шароитошон ҳам барои нигаҳкунии гов мол, ҳам барои зиндагии коргаро шароитошон хуб аст. коргари зан бошад кори хонаро мекунад, ҷомашӯӣ, хамир кунӣ, косатавохшӣ, ҳамин кори хона. ҷомаора дар стирални машинаи автоматӣ мешӯянд, дасти қатӣ не бародаро. шароитоша мо дофи гузашта рафта худмон сиёмка карда будем. метавонем ки комментарий дар омада тамошо кунед. мо якум комментарийда закрепит карда мемонам. мо видеои пешинара дар омада шароитоша тамошо кунед. баъзе бародаро менависанд ки ин бародар ҳоле ҳам коргор наёфтааст, ҳам хел савол мешава. ин табиӣ аст. ин бародар коргар ёфтагӣ ҳаст. ҳозир ин бародар дар коргарҳои иловагӣ лозим мешавад. чӣ хеле ки худтон медонед дар тобистон кор бисёр мешавад. алаф захира мекунад, дигар корҳои майдачайда бисёр мешавад. худтон медонед. барои ҳамин коргарҳои иловагӣ лозим мешавад. шароитош шароитои хуб аст. чӣ хеле ки гуфтем. масъалаи оиликуш бародаро 3 вақт хурди хӯрок бепул метиҳад. ҷои хоби бо шароитои хуб бепул медиҳад. ғайр аз ин 2000 сомонӣ тоза ба дастон мегиред. бо ғайр аз ин агар шумо дар фаъолияти коритон хуб кор кунед, виҷдонан хуб кор кунед, дар оянда оиликтона боз баланд мекунад бародаро. рақамҳоро дар рӯи экран мемонем. телефон, ватсап, телеграм ҳаст. аз номи канали Маъмур Азия гап занед. кор бошад дар ноҳияи Фархор аст. касе дар кор лозим бошад бо дили пур метавонем бирем, ё ин ки ба шиносое ки кор кофта гаштиянд, хоҳ зан бошад, хоҳ мард бошад, ин видеоро равон кунем бародаро. видеои мо маъқул шуда ки бошад, яктаи лайк, фикротонро дар комментарий нависед. аз канали мо дур наравед. саломат бошед.